ноҳияи деваштич дар шимоли тоҷикистон ҷойгир аст. дар ин ноҳия беш аз 150 000 нафар зиндагӣ мекунанд. шаҳраки ғончӣ маркази ноҳиявӣ мебошад ки дар он муассисаи давлатии марказии ёрии ҳуқуқӣ ба аҳолӣ фаъолият мекунад. марказ барои ҳалли мушкилоти аҳолӣ ёрии ҳуқуқӣ мерасонад. шумораи зиёди одамон барои ҳалли мушкилоти худ ба марказ муроҷиат мекунанд, аз ҷумла бо масъалаҳои замин, зиёд кардани алимент, тағйир додани он, мерос ва ғайра. аз лаҳзаи фаъолияти бюро то ин ҷониб бюро беш аз 1900 муроҷиаткунандаи худ ба ёрии амалии ҳуқуқии худа расонид. ба мо бештар оиди масъалаҳои замин, зиёд кардани алимент, тағйир додани он, масъалаҳои мерос ва ғайраҳо муроҷиат мекунанд. бештари шаҳрвандоне ки муроҷиат мекунанд, онҳо аз оилаҳои камбизоат, шахсони имкончон маҳдуд ё ба истлоҳ маъюбон, оилаҳои серфарзанд, занҳо, онҳое ки дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор доранд муроҷиат мекунанд. дар бобари ин бюро кӯшиш мекунад ки дар ҳалли дурусти проблеми ҳуқуқии онҳо ёрии амалии худа расонад. маъюби гурӯҳи ду ҳастам худам. то ҳамин чоқа ман худама маъюб ҳис мекардам. ман худама вай ба ҷамоа ёрим намерасад. ман худама якка танҳо ҳис мекардам. ягон вай умедам набуд. ман омадам соли 2018 бюро бо омадам муроҷиат кардам ва ё ман ба роҳ нишон додам, роҳи психологӣ, роҳи қонунӣ, роҳи чӣ ҳамаша вай кардам. ман баъди ҳамун соли 2018 худам ба кор ёфтам, вай кардам, зиндагим пеш рафт, камтар пеш рафт, масъалаи моддим пеш рафт, кор ёфтам, оилам кор намекард ҳиҷоба. маслиҳати ҳамино кити, ҳамин идора кити, оилам кор ба даромад. ҳозир мана соҳиби ду фарзанд ҳастам, модарам ҳастям. ҳозир худо ба шукр зиндагим беҳтар. ҳоле ман аз ҳамино миннатдор ҳастам ки ҳамахела идораҳои ройгон ҳастанд. аз ҳамино ман миннатдор ҳастам.